Салом алейкум ба тамоми ҳаводорони Шермаҳмадҷони Ёвонӣ. Ҳамин саҳар, биродаро, як қиссаи жизненный нақл мекунам. Раҳ биромадум, ин ҳодиса дар ҳамун ҷо рӯй дод. Дар ҳамин раҳ задагӣ маст ховай хай дил монсух бардоштем ша. Гуфтам, биродар, биё ҷои гармӣ бидуроем. Задагӣ афгорай чӣ мага баратан саате ма кор думерам. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногуна меёбем, ки ссылкаш дар комментария. Ҳамчунин агар бо промокоди Ёвонӣ шумо регистратсия кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Бародарои азиз, барое ки дар шаҳри Москва коронавирус назанатон, ане хеле формаҳо бихарен, ҷони ҷувонтонда раҳм кунед, ки дига Ёвонӣ такрор намекунад. Сиротонда каска монед, пеш ай каска мондан тухми ҷӯшондагӣ бишакен. Дар хеле боду ҳавои тоза гаштан шумода зарар намекунад, ин организм ҳуй мекунад. Ҳама кори дунёро шуморо ётеб. Бо ин хеле ҳайвонҳо бисёр гаштан дар кор, бо ин хеле ҳайвонҳо бисёр гаштан дар кор, ки реаксияро ё одамизода тез мефаҳмад. Давидем, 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 стай. Фаҳмидем, ки шумо стоп надоред, камтар мадам раҳм кунед. Охи мана биродарои мо дар рӯзи барфӣ. Аё саёд, сабр кун, масӯзон ҷисму ҷонамро, пару болам биканамо, масӯзон ошиёнамро, ба гардан баставу чун риштаву дар пой занҷирам, муроват кун, иҷозат де, ки бикшоям забонамро. Қиёмат дидеса ноха? И ай вечерний прогулки Шермаҳмадҷон. Ба амеди шумо кадом моро хунук мезана, маткамон пушти гардан меояд. Сарбаландӣ. Ина сафедӣ рӯ шудидем, шод гаштем, агар иммигрант будем, безор гаштем.